ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саи мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар деҳаи Будиён гуфтага аст соҳибшон, ки ҷойашо ки нафаҳмидед, аз соҳибашон аниқ карда мегирем. Опшим 10 сотиқ замин аст ки 4 дар хона кардагӣ тайёр, якта веранд, калидор, баня, ошхона, дегдонхона ҳамаш аст. 4 дар хона тайёра бардоред, фақат медоред зиндагӣ мекунед. об светам дорад, гирдаш полни худ маҳкам, даврӯза ҳамаш часпондагӣ ҳаст. бо нархи арзон мегам мефурем, срочно сум дар курай 100 000 сомонӣ. кадоме то ки конкретна харидор бошем, боз ягон чи муомила мумкин мекунанд. марҳамат, срочно мега хона беҳад бад арзонай 100 000 сомонӣ дар ноҳияи Хуросон. 10 сотиқ замин дорад. хонаҳо ремонт кардагӣ ҳамаш омода, яъне ки барои як оилаи калон намеша ки 4 дар хона, веранд, калидор ҳамаш қоидавӣ. марҳамат, тамос гиред, номерошон кор мекунад, бештари маълумот ча гирен. шумо агарам хали хона, замин, квартира, мағоза, ягон мошин, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, марҳамат сурат ва маълумот чаро кунед. реклама эълонда мемонед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Дангара, дар деҳаи Саргазон гуфтага аст соҳибшон. опши маҳсулоти заминашон 8 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ аст, якта калидор, ошхона, баня, дегдонхона, газхона ҳаст. хонаҳош ремонтш нопурай коробка, не ки ошхона ёш тайёр аст, ки баня ёш яъне тайёр аст. дар инҷа об аст, фақат об мега мегзарам, мега дар кӯчашон ҳаст, дӯстон, фақат об шахтон мегзарем, ҳуҷҷатош мега 100%. 3 дар хона, 8 сотиқ замин, ҳуҷҷатош омода. бо нархи 110 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегад савдо ва муомила дорад, яъне ки ноҳияи Дангара, деҳаи Саргазон. кадом ҷӯша нафаҳмидед, ки ҷӯша нафаҳмидед, марҳамат, рақамошон кор мекунад, метавонед ки тамос гирифта бештар маълумоту пураша аз ами рақамошон гиред, яъне ки хона коробка аст, баъзе корош мондагӣ аст. дӯстони азиз, дигар шахс хитор мекунем, бо савдо ҳам дорад аз 110 000 сомонӣ. аз шумо хоҳиш ки лайк камонед ва навори моро дар ватсаби мотон падлиса кунед. квартираи фурӯши навбатӣ аст. барадорон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино гуфтага аст, пеши фабрикаи ширин. дӯстони азиз, яъне ки бо бештар маълумот ча мегирен, яъне ки доми кирпичинай. хоб, духонага квартира аст. дӯстони азиз, не ки сехонагашам кадагӣ мега соҳибшон дар якум ӯшона қарор дорад, 46 квадрати метр. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, ремонти хона беҳтарин ҳамаи шароитош муҳайё аст. дӯстони азиз, ки доми 4 ошона, доми кирпичинай. хоб, балконам дорам мега, дӯстони азиз, яъне ки дом мега лаби роҳ да мега, дӯстони азиз, ки продукти яъне ки рӯпарӯи фабрикаи ширин. марҳамат, хабо дигар маълумот ча мегиред. бо нархи 325 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. савдо ва муомилаш дар назди квартира, марҳамат, ҷӯша ки нафаҳмида бошед, аз соҳибашон тамос гирифта худатон гирен. хона омода, фақат медоред зиндагӣ мекунед. аз 325 000 сомонӣ боз савдо дорад, яъне ки сехонага квартира. марҳамат, дастгиритона фаромӯш накунед. метавонед ки дар ҳамин соҳиби хона занг зада пурра маълумотоша аз соҳибашон гиред. атоплен ҳамаш қоидавӣ. квартираи фурӯши навбатӣ аст. бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 65 микрорайон гуфтага аст соҳибшон, назди булучни. ами хеле маълумот аст, наздики мактаб, саддик, аптека, бозор, ҳамаи чизо мегад, яъне ки дар наздик аст, пеши таргови центри Сиёма. хоб, якхонага квартира, дӯстони азиз, дар якум ошона қарор дорад, 25 квадрати метр аст ки об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис ҳамаш аст. хона бо ҳамаи шароитош муҳайё, тайёр, якум ошона,
медаро зиндагӣ мекунем. Дӯстони азиз, ҷоша ки нафаҳмидед, аз соҳиб ба шумо мегирем бо нархи 226 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Якхонагаи дар якум ошина, бозам муомила савдо ҳам дорад. Марамат рақамошон мондагӣ аст, кор мекунам, метавонед ки пурра маълумот чагиред кадом метавонед ки харидори ҳамин хел квартира бошед. Шумо агарам харид квартираҳои фурӯшӣ, мошин, мағоза, техника, ягон чиз барои реклама дошта бошед, марамат албатта сурат ва маълумот чароӣ кунед, мо фурӯш рекламада мегузорем. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ваданасоз гуфтагӣ аст соҳибшон. обшим 4 сотиқ замин аст ки як дар хонаш мега уже тайёра барои зиндагӣ, як дарша мега уже временка омода кардагӣ барои зиндагӣ мешавад. боз яъне ки дигарош фундаментош рехтагӣ ҳаст. бо нархи 75 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз муомила дорад. дӯстони азиз, ки срочна мега марамат кадом метавонед, агар ки хоҳед намехел хона проекти ду ошона мешавад, яъне ки фундаментош ҳамихел рехтагӣ аст. дар гирдувана полни худ одамо зиндагӣ доранд. марамат дар шаҳри Душанбе ваданасоз нархаш 75 000 сомонӣ. ба кадоми шумо ки маъқул бошад марамат тамос гирем, пурра маълумот гирем, барое ки маълумотҳои адреси пурраш ваданасоз ки ҷошта нагуфтанд, худатон аниқ қадам мегиред, марамат занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтагӣ аст соҳибшон. пеши глазноеда қарор дорад, яъне ки пеши беморхонаи чашм. якхонага квартира аст дӯстони азиз, дар якум ошона қарор дорад. 35 квадрати метр ки дарунаш калон аст. дар якум ошона якхонага квартира. об свет доимӣ ҳаст. ошхона, баня, кухни, термиз, телевизор, кондитсионер дорад. хона мега ҳамааш аз муҳайё пеши мактаб, садик, мағоза, ҳамин хел чизо ҳаст. бо нархи 250 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз яъне ки муомила ва савдо ҳам дорад. ба кадоми шумо ки маъқул бошад, агар ҳамин вариантошон марамат тамос гиред, боз муомила дорад, метавонед ки дигар маълумотоша пурра карда аз соҳиби квартира гиред. фақат одамони харидор. дӯстон, аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед, то охираш тамошо кунед ва навори моро дар ватсаби мотон падиса кунед. раҳмат барои дастгиритон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки Ленский районда дар деҳаи Зарка Мардон гуфтагӣ аст. Зарка Мардон ҳамин хел маълумот аст дӯстони азиз, аз худашон маълумоти пурраша мегирем. обшим 9 сотиқ замин аст ки 4 дар хона, якта калидор, баня, кухни дар дарунаш ҳаст. даруни хона мега яъне ки шикатур кардагӣ аст, монтаж кардагӣ. хоб дарун берунаш ҳам ҳар душт давроза часпондагӣ мега соҳибшон. об свет ҳам дорад, яъне ки хона омода, гирдуш полни худ маҳкам. бо нархи 200 000 сомонӣ дарахтони навниҳолам шинодагӣ ҳаст. дӯстон, ба кадоми шумо ки ҳамхи хонаи замини аз шаҳр, яъне ки аз ноҳияи Рӯдакӣ дар кор бошад, марамат бо итиқои газ, санг, қум ҳамин хел шебен дорад. дигар маълумоти пурра аз ҳамин рақама бо нархи 200 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. шумо агар дошта бошед ҳамхали хона хоҳед реклама мондан, марамат сурат ва маълумот чора кунед, фурӯш реклама мекунед, марамат якада метавонед занг занед, дигар маълумота гиред. квартираи фурӯшӣ аст бародарон, инам қарор дорад дар пойтахт дар шаҳри Душанбе гуфтагӣ аст соҳибшон, яъне ки дар политехникум Мардонда қарор дорад. политехникум Мардон. бисёр бародарон хоҳиш карданд ки аз шаҳри Душанбе бисёртар квартира монем, ҳамаш баҳри шумо дӯстони азиз, яъне ки омода шудагӣ. хоб духонага квартирае ки не ки мега сехонагаш кардагиам дӯстони азиз, ки дар 9 ошона қарор дорад. 67 квадрати метр. об свет пастяни ҳаст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер дорад. дута балкон дорад мега, лифтам ҳаст мега, кор мекунад. срочна мефурӯша мега бо нархи 350 000 сомонӣ. хона ремонти беҳтарин, балкон дута, лифт ҳамаш кор мекунад. сехонага квартира. шаҳри Душанбе, политехнику Мардон. дӯстон, барои шумо, барои ки ман чанд бор такрор мекунам, шумо яъне ки барои шумо фаҳмо бошад, ки шумо шудабир яъне фаҳмед, баъд занг занед ша. марамат рақамошон дар поёни видео кадом то нафаҳмида бошед, метавонед пурра маълумотоша гирем. боз савдо ва муомила квартира лаби раҳ дай. квартираи фурӯшии навбатии бародарон дар пойтахт дар шаҳри Душанбе дар Маяковский гуфтагӣ аст соҳибшон, лаби раҳи Маяковский. хоб якхонага квартира бародарон дар якум ошона қарор дорад. 4 ошона дом аст, дар якумаш қарор дорад. 42 квадрати метр ки
кирпичный дома мега средний ремонти соза мега миёни яъне ки ремонти 60-70%. хона тайёр об свет мега пастиани ҳаста ошхона баня кухни темис дорад. дигар маълумоти пурраша яъне ки маълумотош пурраи баъд нест аз соҳибашон мегиранд 42 квадрати метр бо нархи 275 000 сомонӣ фурӯхта мешавад яъне ки боз савдо ҳам муомила дорад. ба кадоми шумо ки маъқул бошад маромат метавонед ки пурра карда дигар маълумотша гиря мега срочно сум дар кора мега ба ҳамин хотир яъне фурӯш намудем маромат занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз. инам қарор дорад дар пойтахт дар шаҳри Душанбе 33 микрорайон гуфтагааст. дигар маълумоти пурраш нест, фақат 33 микрорайонда қарор дорад. духонага квартираи бародарон дар 6 ошина қарор дорад. доми 6 ошина ки дар 6-умаш қарор дорад. об свет пастиани аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, термис, холодильник, кухни, гарнитур ҳамин хел чизо дорад. 43 квадрати метр бародарон ки духонагай дар 6 ошина бо нархи 290 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. савдо муомила дорад. трезаҳои пластикӣ, ремонти хона ҳамаш хуб, кондитсионер ҳамаш задагӣ ҳаст. ба кадоми шумо ки маъқул бошад маромат тамос гирен пурра карда дигар маълумотша гирен. шумо магарам хали квартираи фурӯшӣ хонаи заминӣ ёки замини холӣ мошин мағоза ягон техника дошта бошед маромат сурат ва маълумотша рӯй кунед. мо дар видеои оянда эълонда рекламада фурӯшта мемонем. дӯстони азиз фақат аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед то охираш тамошо кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон дар балх гуфтагааст шаҳри Душанбе яъне ки райони балхта қарор дорад. дигар маълумоти пурра фақат телефон ёки аз пеш. духонага квартира аст бародарон дар 4 ошина қарор дорад. 48 квадрати метр. ремонти хона мега ремонти нав кардага евроремонт дӯстони азиз ки район яъне ки ҷои созда мега ремонти евроремонт нав ҳаста. хоб 48 квадрати метр об пастиани ҳаста қатъи свет ошхона баня кухни шамаш 100%, кухни гарнитур кондитсионер дорад. бо нархи 300 000 сомонӣ мега дӯстони азиз ки бо савдо дорад. духонага квартираи 4 ошина яъне ки қимата арзона иш ахто хулоса бурани мумкин ки арзанда боша хайра бо рафта аз пеш дар накунед. баъзе ҷо аст ки яъне қимата не ки ҷои зур аст арзанда аст бародарон яъне ки хитон бинен бо мега арзона мекунем маромат дигар маълумоти пурраша аз рақамошон гиред. хона 100% ҳамаи шароитош муҳайё аст. фақат шумо чо кунед лайка фаромӯш накунед яъне ки лайка монед ва навора падилса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон инам дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар автоцентр гуфтагааст соҳибшон. шаҳри Душанбе автоцентр наздикии сахват корвон. якхонага квартираи бародарон дар 2 ошина қарор дорад. 32 квадрати метр ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни, термис дорад. якхонага дар 2 ошина доми 4 ошина ки дар 2-умаш қарор дорад. техпаспорт ҳуҷҷат ҳамаш 100% мега дӯстони азиз ки ремонти нав аст. дома нав аст. пол задагӣ мега ва поли утеплёния мега кадаги ҳаст. тёпли пол ҳам дорад яъне ки патарокош мега гипскардон кадагия. ҳама шароитои квартира мега 100% омода ва тайёр срочно сум дар кора мега арзонтар мефурӯшем. 195 000 сомонӣ нархша бо савдо ҳам дорад. аз 195 бо арзонтар метиҳанд. ба кадоми шумо ки маъқул бошад маромат тамос гирен пурра маълумотша аз соҳибашон гирен. шумо агар дошта бошед квартира замин хона мошин маромат роё кунед мо фурӯшда реклама додем. дӯстони азиз ин буд 12 хонаи фурӯши пешкаш кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо то видеои боздид.